ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯзам барои шумо давоми распродажои дубайский санги хамелеондорро ман шумода нишон метавам. ина бинед чӣ сангҳои зур доранд. ҳамаи дасатаи дигаш мондагия ина марҳамат шумо бинед, лекин фақат тестар кунед, кадоме ки бигиред тестар кунед ки ё мисол як дона ду донаишон мондагия, лекин тозаҳан сангҳои хамелеони якум сорт. марҳамат бубинед, скриншот кунед, партоед. чизе ки ҳозир шумо мебинед материал дубайский якум сорт санго хамелеони тоза. марҳамат кадомида ки дар кор мешавад метавонед ки ба ҳамин номерое ки ватсапи ки дар ҳамин ҷай шумо заказтона фармоиштона бикунед. ина ём набудан ина боз пайдо шудан. ҳар кадомаш ҳами якта дута ё сетаи мондагия. ина мисол ишам ҳаст, ишам ҳаст. сангҳои хамелеони тоза ина нигаҳ кунед чӣ блеск метаванд. бозорда ҳастай камтарак чӣ мекунанд, не ки якум сорт нестанд. баъд и сангаш намереза хеле сахт кардагия. ина бинед намереза. баъзе менависем ки мо рафтем арзон ёфтем. арзон да санги простой дорам ваё. ай санги простой нест, баъд хушрӯ задагия, ба дараҷаи олӣ хушрӯ задагия. шумо метавонед ки сразу заказ кунед, чизои маъқултона бигиред. масъалаи сорча гап занед, 200 донаи дига мондагия распродажатон. барои ҳамаам тамом мешава. кӯшиш кунед ки тезтар бигиред. распродажа 200-аш рафт, 200 дига мондагия. марҳамат бин. ин чизои шумода маъқула вибр кунед. нигоҳ кунед чӣ сангаш блеск дора. санги вентиляторай, санги дилча дора. марҳамат сангшо мебинед. ина ҳамаи расветкош ҳаст. шумо метавонед ки сразу заказ кунед. марҳамат чизое ки шумо дидед ё материалои якум сортанд. дуюм сорт, сеюм сорт нест. якум сорти дубайский, якум сортшон. марҳамат бинед. заказ мекардагид, марҳамат заказ кунед ки беҳад ҳам гуло новинка ҳам сангшон, ҳам тарзи заданшон ки чӣ крепки задагиян сангҳо ки вообще намерезанд. мера санги дилча меган, сердечка. ина сердечка метава ба дараҷаи оризу. вақте ки ира шумо мегиред автобуса ки мепӯшед мегардед, чашми одаморо мезанад, анамияй ҳами санги бақбаташ анами ҳастай. метавонед ки шумо бо хушрӯтар айпеш вақте мебинед дар телефон дига хелай айпеш слишком базебанё чизое ки дар кортона фақат як дона ду дона мондагиан. барои ҳамон шумо метавонед ки тезтар ҳамин маъқулотона партоед. ҳамин материале ки ҳамун занаке ҳаста ки грин карта бридагия анамоа. барои ҳамон чӣ распродаж кардагия чизои 150 сомон 100 сомонӣ хеле распродаж набуд. ира мерафтем базора 130 сомон мегуфтем ба илтимос. ҳозир 100 сомон. ин санги вентилятораш ҳамаи гло ҳастанд. фақат на маъқултона сразу метавонед ки скриншот карда партоед. ана иглшам гули хадавоя. ана иша кадом мепурсид набуду дафъа. ина глое ки повторнам омадистанд. барое ки ё тал мекунанд места мисол ай таҳ мебуроянд. ина иглшам беҳад гули хубай, гули хадавой. ана цветчам цвети необычный, хеле кам буд. ана гули компютер, ана гули гандамак. гули гандамакам имсол бисёр гирифтам. ина марҳамат касоне ки дар корай сразу занг бизанен. боя бор дига такрор мекунам ки
паплин дубайский якимсор сангои хамелеон қати инес чи дилча ҳай ё сангшун якимсорти хамелеонанд. боқи сарбаланд обод бошем. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.